салом алайкум дӯстон, бародарон ва тамошобинони ҳамешагии канали мо. Бародарон ҳама каса хуш омадед ба канал. Дар навори имрӯза якчандта мошин қабул кардагем ки пешкаштон мегардонем. Хоҳиш мекунем видеоро то охираш тамошо кунед, ҳатман лайк гузоред ва каналда обуна шавед ва фикрҳои худро дар комментария нависед ва ба шумо чӣ хеле мошини таркиб боша бародарон нависед, ҳатман дар наворҳои оянда ёфта пешкаштон мегардонем. ва бародарон ки мошин, хона, замин, квартира се бори фурӯхтоне ки реклама дошта бошед, рақамҳо рӯи экрана WhatsApp ҳастанд, метавонед ки сурат ва маълумоташро равон кунед. Дар видеои оянда ҳатман пешкаши харидорро мекунем. Як бор дига хоҳиш мекунем бародарон ки дастгирии моро фаромӯш накунед, ҳатман лайк гузоред ва каналда обуна шавед ва видеоро ба ёру дӯстонатон равон кунед. Мо бошад навора сар мекунем. бародари азиз, сарош накта мошини фурӯшии Opel дар кузофи седан, солаш 99 сол, сӯзишвориш газу бензин, кузов седан, объем 1.6, коробкаш механик, ҳолатш хуб. Мошин на ходу, мотор, коробка ходоваш бародари 100%, ҳуҷҷатҳои солнаш бутшидаги, нархша 45000 сомон мега, а ҳамин нарх бародаро пули ҳуҷҷатоша бо минус мекуна. Кадами бухараш бародаро якта аккумулятори нави пачка мехара метияш. балони запаскарам дора. Мошина бародар фақат мегира ҳайр мекуни. Айни ҳол қарор дора дар ноҳияи Фархор дар колхози Карл Маркс. касоне ки харидор ҳастед бародаро, рақамҳои рӯи экрана муроҷиат кунед, маълумоти паратара аз соҳиби мошин дастрас кунед. мошини дигари мо бародаро Chevrolet Spark аст. солаш 2014, сӯзишвориш гази холи бародаро, мотораш 1.1 кам расход, коробкаш механик, состояние мошин бениҳоят хуб. Мошин на ходу, мотор, коробка ходоваш 100%, бениҳоят кам расходай. Мошин тоза нав, ягон камбудӣ надорад, задагӣ пӯстагӣ умуман надорад, салоншам тозаҳай. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Рӯдакӣ, нархша 59000 сомон мега. харидори аниқ боша бо камтар муомила дорад. касоне ки харидори аниқ ҳастед, рақамҳои рӯи экрана занг занед, маълумоти паратара аз соҳиби мошин дастрас кунед ва дастгирии моро фаромӯш накунед. ҳатман лайк гузоред ва каналда обуна шавед. раҳмат барои дастгириятон. эълони навбати мо бародарон якта матароли фурӯшӣ ҳастем. матарол состояниш бениҳоят хуб, ҳамаш 100% кор мекунад. бародаро кори вазмин кардаги нестай. сӯзишвориш бензинай, мотораш бародаро 200 куба. моторол бе ягон расходи камбудиам бародар фақат мегири ҳайр мекунӣ. бародар даст сарушна сум дар коре, касалӣ доштиян, ба ҳамин сабаб фурӯхта мешавад. нархша бародаро 20000 сомон мега. харидори аниқ боша бо камтар муомила дора. варианти алиширам ҳаста ки ба ягон намуд мақсад мошин боша алиш мекуна. касоне харидор ҳастед, рақамҳои рӯи экрана занг занед. бародарон моторо қарор дорад дар шаҳри Бухтар. мошини навбатӣ бародаро ҳастаи Hyundai Sonata, солаш 2018, Америка ҳаста, вагон. состояниш бениҳоят хуб бародаро, ҳуҷҷатҳои солонаш ҳаста, утилизатсия кардаги, растамошка ҳамаш 100%, балонош нав, салон тоза, мотор, коробка ходоваш 100%, бе ягон расходи камбудия бародаро. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нархша 115 мега бо муомила дора. бензини холе, мотораш 2.4 автомат. касоне харидор ҳастед, рақамҳои рӯи экрана муроҷиат кунед ва бародароне ки мошин, хона, замин, квартира се бори фурӯхтоне ки реклама дошта бошед, дар WhatsApp мо сурат ва маълумоташро равон кунед, ҳатман рекламаш мекунем. мошин дигар боша Astrology Caravan, солаш 99 сол, сӯзишвориш газу бензин, кузов универсални, объем 1.6, коробкаш механик, ҳолатш хуб. мошин тоза, мотор, коробка ходовай ҳама тоза бародаро. на ходовай, мотораш 100% мега, ягон камбудӣ надора. қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нархша 52000 сомон мега. харидори аниқ боша бо камтар савдо дора. бародароне ки харидор ҳастед, метавонед ки рақамҳои рӯи экрана занг занед, маълумоти иловагиро аз соҳиби мошин дастрас кунед ва дастгирия фаромӯш накунед. ҳатман лайк гузоред ва каналро обуна шавед. раҳмат барои дастгириятон.
мошини дигари мо боша бародаро Toyota Camry аст. Солш 2022 мошинои Корея ки мо чанд қаши бародаро реклама мекунем. мошина ҳама комплектаи кор мекунад, ягон камбудӣ надора. Мотор коробка ходовой соз, краскаш тоза, салоншам тоза. мошин бе ягон расходи камбудӣ бародаро. фақат мегири ҳай мекунӣ. мошин бензин гибрид аст, мотораш 2.5. солша чӣ хеле гуфтем 2022 қарор дорад дар Корея. нархаш $20,600 бародаро. касоне ки лозим боша марҳамат рақамно рӯй кунанда муроҷиат кунед. бародаро ин буд якчанд мошине ки мо дастрас кардем ва пешкаши шумо гардонидем. шуморо ҳамихе мошин, хона, замин, квартира се барои фурӯхтони реклама дошта бошед, дар WhatsApp мо сурат ва маълумоташро равон кунед, ҳатман рекламаш мекунем. раҳмат бародаро барои дастгирӣ, барои лайк ва обуна шуданатон аз дастгири ҳар яки шумо миннатдор ҳастем. дастгири шумо пешраи мо аст. хайр то наворҳои оянда.